Котельники Регар, котельники Хуҷанд. Ин омад автобус истод. Бози айни ҳол медроем, ҳамаро мебинем ки бачаҳоро дидӣ, кадмое ки билет гирифтаган, ҳама якта. Света гирон ку? Рейси Регар. Регар мерафтагиҳо. Бачаҳо омадан рейси автовокзал, котельника касса билета харидорӣ кардан. Нафарое ки бе документ буд, ҳама 5000 ҷамъ кардаги шофир хати ягон кас посредник масредник даромадагисун ҷамъ кардаги нест. То граница Регара ин рейс мерава. Нафарое ки билет харидорӣ мекунед, рақамҳои болои экрана мебинед, занг мезанед, раҳои дур аз худ зиёдтӣ намекунед, мебинед бешаки ҷоҳотона бронировать мекунед. Мебинед намехира ягон кас коридорда нест. Ай ҳама мушкили вазбин ҳамин буд ки паст яъне коридорда ягон кас нест. Ҳама поместа, ҳамаро барои документҳо фаҳмондагиан. Бародарои азиз, чӣ хеле ки дидестем. ҳама даволнем бачаҳо. Дуогӯ бошед ки бачаҳо ҳама соқ саломат ба пеш падару модаро, зану фарзандошон бираванд бирасанд. 6000 подписчик дорум инстаграмда. Соқ саломат рафтем расидем, агар иншалло баъд як комментария хуб мекунем. Бардара азиз, як чино гуфта намона ки кӯдакҳои майдаро ба автобус роҳӣ накунед. Автобус агар комфорт плюс шам заказ кунем барои шумо мушкилиш ҳаста. 4 сутка осон нест рафтан. Одамои калонсол, нафарое ки саломатиёшон хуб нестай, ҳама вақт мегӯем ки ба фоидаи кисаи худмон ҳамаро даъват намекунем автобус. Хай ай сабаби билети самолёто қимат шидагиай. Амун нафарое ки мисол кор мекунед, меҳнат мекунед, то ки амун сумтона барем бо ба хонаҳотон. Ҳамин қазурмон расид, ҳамин қа дастгирӣ карда метавонем, автобус мемонем. Агар ҳамин автобусо набоша, билети самолёта то 6000 ҳам мебардорам. Ай сабабе ки автобусоро мемонем, бо авиакомпания ками дига бо мефрора билета киш тоби бо авиакомпания мисол авиабилет бихаранд. Ба ҳадди имкон кӯшиш мекунем кӯдакҳои 10 сола поён ба автобус мумкин нестай. Баъзеҳоро ки мебинем, мо оро даъват намекунем. То баъзеҳо шароит надоранд, мебиёянд, шароит надоранд, то маҷбур мешавем ки ба автобусшон равон кунем. ё бисёриҳо мо мегӯем ки фақат мисол занакҳо ҳаста, бисёриҳо раҳ да мушкилай бачаҳо. Агар автобуси ҳамин комфорт плюс ҳам бирава, раҳ мушкилай. Мисол мефурӯем да границо, печат мезанем, мегзаре ҳар як границада. Қазоқистонда барои багажҳо агар хитон нафуроре, нагзаронед, 200 рубли, 300 рубли пограничникҳо ҷамъ мекунад. Ягон кас барои кисаи хича ҷамъ намекунад. Ягон касе ки суми зиёдтӣ ҷамъ мекунад автовокзал, вай нелегально ҷамъ мекунад, вай метавонед ки сум натиҳед. Фақат барои документҳо шофири ҳамин автобус ай шумо ҷамъ кард, қатитон мерава ки ба мушкилиҳо раҳда дучор нашед. Агар хеле ранги пештара меомадан, ҳар як кас медорад 5000 туман ҷавоб мегӯм, хеле нестай. Фақат ҳар як кадомот омаде, суми билетотонро спориде кассада, ҷоатон ҳаст, ягон кас беҷо монд, ҳама ҷо дора. Автобус шароитиш эконом класса. Ина ҳамин чӣ хеле ки дидестем, ҳоза озода ҳамин эконом класса. Ин эконом класса ки то ки дар ҳамин хиники соқ саломат шумо бирасен. Мо ҳама вақт кӯшиш мекунем ки ай тараф моро мешава камбудиё, ягон кас баланд гап задаги боша, ягон кас дағалӣ карда боша, бахшиш ман айноми ҳамаи коллектив бахшиш мепурсам, то ки шумо бирен соқ саломат ба вақти хуш бирасен. ҳама дар роҳи сафед алло нигаҳбонтон боша. Гап занед. То граница Регара бачаҳо, то граница Регара мерава ҳамин автобус мебара шуморо ба ҳамин суме ки дар касса споридагин. Ягон бале. То граница Тоҷикистона. Нафарое ки дига иҷа я ман тоқа нестем, ба бисёриҳоро менависанд комментариёда ки ройгона ё дурӯғ, мошенник. Ман мефаҳмам, ҳамаша мехонам. Ман бахшиш мепурсам нафарое ки мисол хафа шидаган, ҳамуно айман гирифтагӣ нестанд. Барои ман ҳамаи шумо да ҷавоб дода наметавонам. Баъзеҳо ҳаста ки 10 бор 20 бор занг мезане, ман як хидм тоқа ба ҳамаи шумо кадоме успеҳ кард, мисол айман гирифтагӣ ягон дағалӣ ай номи ман кардагӣ бошанд, ман ай номи ҳамаш бахшиш мепурсам, то ки шумо ба вақти хуш бирасен, байни мо ягон хафагарӣ набошад, то ки дар Тоҷикистон будем бо як салом алейк кунем, ай якдигар ба ҷо нашем. ҳама дар роҳи сафед, алло ҳамата нигаҳбон боша, ҳозир роҳӣ мекунем, рейстон мерава.